салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Тамошобинони азиз, дар ҷои Гулнозаям бори навинка овардагиай барои шумо. Озима шумода як табакта нишон метим. Ира бинед чӣ киртакои фасон. Нархошон чандай? 320 сомон бери мишока мешава пушен. Иҷа бозори Корвонай тарафи пажарка якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ 118 магазин духтаро. Марамат бинен чӣ фасонак. А 46 то чандай? Аз 46 то 52 размер дора. Марҳамат метавонен омада бо хитон бинен духтаро. Доставка дора, рақамоша дар рӯи экран мондагием. Доставкаям мекунанд. Ай бо бардовиам ҳастай. Ина бардовиша бинен. Бардовишам хушрӯанд духтаро. Марамат касе платья пристабад качествои зур дар ана магазини Гулноза намхе платьяи фасон. Беҳад хушрӯ. Ана тамошобино и двойкора бинен. Чихе двойкакои хушрӯ овардаи Гулноза. Нархошон чанд сума юра? 400-360 сомон да метиян. Инам хе сирхшам ҳастай. Сирхша хучон пуштагиам фасонай духтаро. Марамат метавонен ки дархост кунен. Аҷоиб хушрӯ. Тарако аз и двойко як чанд дона мондагиай 550 сомонай бо арзон мешава. Бинен пиҷаку брукай беҳад хушрӯи качестваш. Марҳамат метонен ки Гулнозада нависен дар бораи ино. Баъд бо азанаим нерангшам ҳастай. Ино мхе вай дорам пар дорам. Хоҳед мегирен, хоҳед мемонен. Хулоса инами қадар расветкои фасон дора. 550 сомонай бо арзон мешава. Нависе Гулнозада шумода мефаҳмона нархора. Ана ба духтаро иёра бинен чихе хушрӯ. Иё чанди бошанд? Иё 350 сомон. 350 сомон баҳоро на духтаро. Хушрӯа? Аҷоибот. Размеро чихе бошанд? Размеро ай 48 то 60. Ай 48 то 60 размер ҳастай. Биёен духтаро. Ба ҳазур метонен интихоб кунен дар ҷои Гулноза. Тамошобино анаи кирто арзон шидан 250 сомон чандта расветка омадагиай. Марамат метавонен омада бо дар магазини Гулноза бинен хитон духтаро. хушрӯи бадан расветкаошон хучонам аҷоибот качестваш зурай. духтаракое ки гирифтаниен ина биёен ай пеш бинен ҳамаш фасонай расветкаоша бинен. охе чиққа расветкаи хушрӯ. Марҳамат размеро ҳастай. Шумо нависенша бо шумода сурат мепартоя бо нарха гап мезана пуратар. Баъд бо метонен харидорӣ кунен. духтаро аз ҳами двойка мана диден оригинал фақат Гулноза дора. юбка катияй. Марҳамат нархиш чандай? 450 сомонай. Ина оригинал шумода дар кор боша. тамошобино биёин пеши Гулноза. юбка катия ина расветкаҳош беҳад рангакои хушрӯ доранд. Марҳамат. Ана духтаро ина ино оригинал шани двойко 450 400 сомон да метия Гулноза. иҷада двойка бо бисёрай ина сангчадорои хушрӯ овардагиай. ҳамаи ҳамино 450 бо арзон мешава. мана 450 сомон бо арзон мешава. ина сангчаоша бинен бо иам двойка. мана ишам ҳам хел фасони хушрӯ. диден аҷоибот фасонош. ана иша бо бинен навинка сабз будай бо азанаи модел ҳастай. ҳамаи амино 450 сомонӣ бо арзон мешава. тамошобинони азиз и двойкора бинени қа хушрӯ 350 сомон дар магазини Гулноза. марамат метавонен омада бинен. озима иҷа расветкаоша нишон метиҳам. биненда чихе расветкаи хушрӯ дора. ҳамаи ҳамино 350 сомонай. мана кӯтоҳошам ҳастай, дарӯзошам ҳастай. хулас двойкои беҳтарин дора. беҳад фасонак. иҷада бо двойкои нехели Луи Витон дора духтарако. оригиналош. мана и 350 сумаян. ана баъд иҷа Луи Витон дошон боша. нехели материалошонам қа хушрӯай. нархшон чанд буд ира? 450 сомонай дӯстони азиз. нархшон ино оригинал шай. як бор омада хитон материалша бинен. лекин боварӣ дорум ки омаден мефаҳмен качестваша. ана духтаро и двойкошонам хушрӯай. иё 400 сомония?
Иёш 400 сомонай бо арзон мешава. Касе ки мисол бенигин мехоҳад, марамат, иам расветка дора. Чандта расветкаи хушрӯ дора? 400 сомон. Мана материалш беҳад хушрӯвай. Мулоимаки удобный. Мана и расветкаҳош. Марамат, нами қадар расветкаи хушрӯ дора духтаро. Омада бинен хитон бо ай пеш ёки дархост кунед, доставка мекунанд. Инчунин киртоҳошам ҳастай акция рафтистай киртоҳошда. Чандай? Киртоҳошон 250 сомони. ҳозир ман нишон метавонам. Ина расветкаҳош 250 сомон. Дарози хушрӯ киртоҳош. Хоҳишмандо. Двойкае ки ҳозир нишон додем, ҳавае фақат ки кирташ 250 сомон акция кади. Хтаро Гулноза анам хеле киртои хушрӯ овардай барои шумо. Нархошон 350 сомон. Бинен хушрӯгии киртора. Фасони бад. Марҳамат, биёен ай пеш бинен 350 сомон. Ина иноша 250 кардагиян. Ино бо арзон мешаванд. Инам иношам арзон кардагияй 300 сомон. Ино 400-450 буд, ҳозир 300 сомони кардагиян. Ана баъд бо ина намудора хай нишон додем 350 суми. Безрукавкотон чанд буд? 350. Безрукавко 350 сомон. Мана калтачош 300 сомон, иш 400 сомон. Ай ғавсиш. Хулоса духтарони азиз, иҷа бисёр дорад ва материал киртои хушрӯ дора. Материал гуфтам одат кардам духтаро. Ҳамаи киртоаш хушрӯ, абая кирта, баъд киртои чи овардай? Ипек овардай. Ино чанди? Ипеко 850 сомон бо арзон меша. 850 сомон киртои ипеки тайёр. Касе ки пирсида буд. Бо биёен намазникои хушрӯ овардагия. Намазникотон чанд сумай? Намазнико 300 сомон. Ина 300 сомон будай намазнико духтаро. Ина диден румолошон кати хушрӯвак. Я бор дига нархша 300 сомон. 300 сомон намазнико. Ана бинед чихе нозука ки хушрӯван. Баъди ҷада бори дубайиски ҳам доранд. Марҳамат, абаяву куртои фасон. Биёен ҳамаша Гулноза шумода арзон карда метия. Анахе киртакои хушрӯ овардагиян барои ҳоҷияҳо. Ё чандиян? Ино 400 сомона, иш 400 сомона, иш 300 сомона. Ина, 400 сомона дора, 300 сомона дора. Кирта бисёр дора барои ҳоҷияҳо. Марҳамат, абая кирта дар кор бошатона духтарако. Омада ай пеш бо бинен, эҷада бо абаяҳора акция карда тез бо нархҳои арзон пешниҳод мекуна. Мана ёша бинен чихе хушрӯвай. Хулоса фасони бад 300 сомонай и сиёям дора. Диден капюшондор фасон. Мана як бор дигар такрор мекунем. Нуқтаи савдои Гулноза дар бозори Корвонай, тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, 118 магазин духтаро. Биёен ай пеш бороша бинен. Боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. Намихе халатои фасон овардай Гулноза барои шумо. Нархошон чандан? Нархи 450 сомон бо арзон мешава. 450 сомонай халатош бо арзон мешава. Ина халатои хушрӯ фасонош, оригиналош. Материалаш бамбук нестай духтаро. Королевский велюрай. Барои ки ин изхора бамбук да мезананд вай арзонай. Анаи боша Королевский велюрай. Марҳамат, бо хитон як бор омада духтарако муқоиса кунен. Ай пеш